практически чизҳо кардану мо дар кор. ин чизҳои направление ки оянда ма аста карда истодиам, гумон мекунам ки ҳамин направление кор кардану мо дар кор. пулатуна барои ҳамон просто хона харид карда нашинед, вай фоидаш нест. Просто хона харида гаштан дар кор не. Мисол агар заруртун боша ҳава харид, ман як мисолтун мебиёрам. Он рӯз душанбе будам, дарсамба якта бача буд, гуфт ки маълим, ман ҳамин дарсҳои шумо омада гӯш кардам, баъд фаҳмидам ки бефоида дом сохтиам. Гуфтам чӣ ба? Гуфт ман зиндагӣ дорам, дом дорам, зиндагӣ дорам, хона дорам. Не ки бо якти дига хона кардам, отдельно замин гирифта, сохта, пулама расход карда, якти дига хона пӯшида гирифтам. Не ки вай хона холе, 2-3 сол аст хона холе истодааст. Ман гуфтам чӣ ба ин кора кардӣ? Мага мегӯяд ба нияти писарам кардам. Гапа гӯш кунед, ба нияти бачаам кардам, ба нияти писарам. Ба ман гуфтам охи ба нияти писарат карда бошӣ, писарат чанд сола? Гуфт ки писарам 1 сола. Ман гуфтам то писари ту калон шуда на, ин ремонт кӯҳна шуда мебаравад. Мумкин ки ҳамин модели хона кӯҳна шуда баравад. Писари ту ба мумкин ки ин хел модел маъқул нашад. Вай то писарат калон шуда не, ҳамин пулата кор фарми бизнес кунӣ, писарат ба якта хона не, агар ки як компания муне ки 50 та хона харад, вай беҳтар неми охе. Гапа бинед я? Гапа бинед, ин аҷоиб аст халқи мо. Халқи мо беҳад аҷоиб. Мегӯ ки ба нияти писарам гирифта мондам, не ки ҳамин рӯзе ки дарсҳои шумо мондам, нафаҳмидам ки ҳамин кора хато кардам. Чунки ки 3 сол шуд хона холе ҳаст, аста ремонташ вайрон шуда бурафта истодааст. Бо чӣ мегӯд? Гапа бинед. Бо чӣ гуфта истода? Мегӯ ки якта рафиқа ман гуфтам ки хонам холе ҳамин хеле истодааст, аста кӯҳна шуда бурафта истода, ремонтом вайрон шуда истода. Рафиқаш бо чӣ хел маслиҳат дода? Рафиқаш гуфтааст ки ту якта зани дуюм гӣ, агани вай хонат расво шуда мебаравад, вайрон мешавад, ту ягон зани дигар гӣ. Ин тасаввурот бинӣ. Як проблема, ду проблема, ду проблема, 3 проблема. Чӣ дар кор ту ва ин проблема? Тавба кардам. Нигоҳ кунед, не? Халқи мо то кадом дараҷа худаш ба проблема месозад. Худаш ба мушкилӣ месозад. Роҳи равон ба мушкилӣ месозад. Фурӯш, пулата ҷамъ кун, аста бизнес соз. Худат бизнес сохтан натоӣ, мисол ҳар ки ба мумкин худованд ризқаша ҳар хел додагӣ, набошад гирди ҳамон бизнесҳои идеяҳои бақувват ба ҷамъ шудан дар кор. Диққат кунед, аз як қатра уқёнус шудана ёд гирифтан дар кор, аз як ангушт кулак шудана ёд гирифтан дар кор. Бо диққат мекунам, як дарсама ман гуфта будам ки ману шумо ба танҳои як қатраем. Ману шумо ба танҳои як қатраем. Не ки вақте ки қатра дар дарё меафтад, шумо тавоноии дарёя пайдо мекунед. Шумо дига қатра нестед. Не ки вақте ки дарё дар уқёнус меафтад, дар океан меафтад, шумо дига дарё нестед. Шумо умри уқёнуса пайдо мекунед, тавоноии уқёнуса пайдо мекунед. Вы станете океаном. Шумо мефаҳмед? Не ки вақте ки шумо ҳамчун як қатра ҳастед, умри шумо кӯтоҳ аст, тавоноиятон кам аст. 1000 пул дорам бошед, умриам бошед, шумо як қатраед. Қатра тез хушк мешавад. ману шумо бояд ки як қатра уқёнус шудан ба ҳаракат кунем. ману шумо бояд ин чиза мақсади асосӣ гузорем. барои ҳама қадар агар ки шумо бизнес кардан наметавонед, ҳеҷ гап не. шумо самое главное ки сифати зиндагитон беҳ бошад. Самое главное ки качестве ҳаётатон дига бошад. барои ҳамон гирди як идеяи бақувват ба ҷамъ шудан дар кор, гирди фарзандҳои тавонои ҳамин идеяи бақуввату бачаҳои корро ташкил мекардаги ба ҷамъ шудан дар кор, гирди лидер ба ҷамъ шудан дар кор. 50 кас, 100 кас, 20 кас, 1000 кас якта проекта сохтан дар кор. мана ин хел кор карданамо дар кор. баъд коромо шуда пешба бурафтан мегирад. Не ки ин хел пулатуна ҳамин хона гирам монам ба нияти бачаам гуфта нашинед. ин ояндаш нест. пулатуна ҷамъ кунед, дидед ки як кас тавоно аст, якҷо шуда кор кардан гиред. $1000 шумо доред, $1000 вай дорад, $200 як кас дига, ҳамаш ҷамъ шуда якҷо кор кардан метавонад. намеёбед он кас қати кор кунад. ҷамъ карда пул доштаистед. ман наздиги фондаме мекушам. ман мехоҳам ки фонд кушам, фонде ки хоҷигии деҳқонӣ ба аграрни сектора бардорад Тоҷикистон ба. тамоми насосҳое ки дар Тоҷикистон ҳастанд бояд обод кардан дар кор ки об деҳқонма бисёр шад, об дилпур шад халқ ба. ин корро мо карда истодем. ман аз солҳои оянда ба сари ин корро мешавам. логистика центраш аввал месозем. масъалаи гсуа сохтан дар кор. масъалаи дига чӣ? ҳамин чиза якҷоя шуда кардан дар кор.
шумо гумон накунед ки хитоиҳо омада шумо ба роҳ месозанд, хитоиҳо омада шумо ба ватан месозанд. Не, хитоиҳо омада пули ночиз қати чизе дар кори мо харида бурафта истодиянд. чуба маҷбурӣ, чуба ки ману шумо гаштем ким буҷоба, ману шумо ким буҷоба омада хонаи дар гирифта ким буҷоба гаштем барои ҳама қадар рафта ба ҷое ки унҷо ба $1 ки бурда инвестиция кунедтон вай беҳтарай. якчанда саволҳои дига ҳаст, мехоҳам ки ҷавоб гум. Кадом як кас нависаст ки устоз кадом кадрҳо дар Тоҷикистон намерасад дар соҳаи бизнес ки мо ҳамон соҳиба хонда ё ки кадри бақувват шем. Маркетологи бақувват намерасад бачам, ичари бақувват намерасад кадравек, технологи бақувват намерасад, финансисти бақувват намерасад, менеҷери бақувват намерасад, программисти бақувват намерасад. Ман доимо ҳамин чизҳои дида истодиям. ана инженери бақувват намерасад. Ҳаст якта нигоҳ кунед чӣ хел шудаги ҳозир мутахассиси профессионал кам, беҳад кам. Ман ин массави халқ кори сиёҳ мекардагӣ беҳад бисёр, кори сиёҳ мекардагӣ беҳад бисёр, шофёру ман ин грузчику шкатур мекардагию бардору муну биёру ман ин чизҳо хеле бисёр барои ҳамон безработница. чуба ки ҳаминоа мутахассис кардан ёд додан дар кор. А кадри профессионал беҳад кам, технолого ҳама қадар кам аст ки шумо представить кардан наметавонед. ҳамин бисёри шогирдҳои мо аз дигари давлатҳо оварда истод технолога, логистик аз дигари давлатҳо оварда истодиянд. бисёри ҳамин аз дигари ҷо оварда истодиянд. Агрономои бақувват беҳад кам. ҳамино кам шуда рафта истодаанд. ба назарам ки дар давраи шӯравӣ, дар давраи союз бисёр дига миллатҳо ҳам буданд мо ба профессионалҳо. Мисол кадом профессионалҳо мо ба буданд? Профессионалҳои вай буданд мо ба давлати мо ба мана мисол ваё буданд халқи мо ба профессионалҳо. армянҳо буданд, еврейҳо буданд, ҷуҳудҳо, русҳо буданд, татарҳо буданд. дар ҳамин Тоҷикистони мо дига миллатҳо хеле бисёр буданд. А бисёри ваё основном кадом соҳаҳо ба буданд? Соҳаҳои филми мисол технология ба мисол соҳаҳои дақиқ ба гӯям соҳаҳои дақиқ ба гуманитарни ба мо хуб, кори сиёҳ ба мо хуб, не ки соҳаҳои дақиқ ба дигар миллатҳо бисёр буданд. ҳамон ҳозир бурафтагӣ ки охир барои ҳама қадар ҳамин кадрҳо ҳамаш намерасад бачаҳо. ману шумо бояд ки ҳамин хел кадрҳо шавем, худамон тайёр кунем хел кадрҳо. бо як чин дигар саволҳо ҳаст. устоз хонаи донишро дар дигар минтақаҳо кай мекушоед? ноҳияи Ваҳдат ба Қурғонтепа ба Вахш ба Зафаробод ба Исфара ба дигар бисёр бачаҳо менависанд. ҳамватанои азизи гуромӣ, ман ҳозир мисол хонаи дониша кушодам дар Душанбе дутта. ҳаме таҷрибаи кора карда истодем, таҷрибаи кора гирифта истодем. мо дида истодем ки кадом минусаша, кадом плюсаша ҳамаша упаковка карда истодем. худо хоҳад аз соли оянда мо тез масштабировать кардана сар мекунем. кадомоятон ки мехоҳед ки ноҳияҳои шумо ба пайдо шавад, нависед телефонотона қатъи мо ҳамкорӣ кунед, якҷоя месозем, якҷоя мекунем. вай барои халқ аст. ин чиза барои халқ ман карда истодем. қабати ман ба истодаҳо ободӣ кунед, ҳамсоятон, худатон, фарзандатон, ҷиянатон хона доно шавад, соҳиби илм шавад. барои ҳама қадар камтар вақти дигамон мо худо хоҳад ина масштабировать кардан мегирем. не шумо дилнияти кушодани дошта бошед, мо ба хабар тиҳед, гӯед ки мо мекунам, ман мехоҳам ки карам, мо дастгирӣ мекунем, худо хоҳад якҷоя кардан мегирем. майла нависед, ман ба комментариҳо банависед. ман албатта ина аста-аста мо 100 ҳамин хонаи дониш аста-аста мекунем тамоми Тоҷикистонба. мулоим ба ёрдами худованд, дастгирии худованд, бо ҳамкории шумо якҷоя барои халқи мо кардани мо дар кор. ин зарур. яктото нависта ки пули кам дорам чӣ кор кунам? пули кам дошта бошед, аввал дарс хонед, аввал дарсон ба омада хонед, китоб хонед. пули кам дошта бошед, пултон баъде ки дарса хондед, аста-аста пул ҷамъ кардантон тезтар мешавад, даромадатон зиёд мешавад. пула ҷамъ карда баъд ягон соҳаи худатон ба бизнеси худатона кушоед. агар соҳаи худатон ба бизнес кардан натоед, мисол дилатон пур набошад ё ки пултон аз 3000 аз 5000 аз ҳамин хеле бошад, ҳаракат карда 3000 5000 бизнес накушед. пули кам аз 3000 2000 1000 луше қатъи ягон идеяи калонба просто рафта қатъи авай партнёр шуда кор кардан дар кор. мисол 20 кас 2000 3000 ба 50000 60000 як бизнеси хуб кардан мешавад. агар ки дилпур набошед ки вай одамо ҳамкорӣ кардан наметавонед, пул ҷамъ карда истед, наздик худо хоҳад то ахири сола ман фонд мекушам, қатъи мо ҳамкорӣ кардан гиред иншоалло. ман мақсадам аст ки чӣ хеле ки карда халқа мо дастгирӣ кардан ки 1 сумаша 2 сум кунем, 2 сумаша 3 сум.
тавоно шавад. Вай тавоно шуданаш дар кор. Баъд кор пеш меравад. баъзеатон навистагиастед устоз бизнеси такси ба гап занед. Дарсҳои оянда дар бораи бизнес такси гап мезанам аввал то охираш, чунки беҳад бисёр бачаҳои мо такси шуда кор кардаастанд. Ман хеле хурсандам. Ин беҳтар чем мардикорӣ кардан бачаҳо. Либосат тоза, озода, ҳар рӯза пулат дастат ба ҳаст. интизор шуда намеистӣ. Ин беҳтар чем мардикорӣ кардан. Ман як дарси хуб мекунам нисбати такси. отдельный дарс мекунам. баъзеатон навистед ки завод ба кор карда истодем, ойликамо надодан аст усто чӣ хел кунем? Ҳамиҷи кор карда истаме чӣ? Ойликатона ки натиҳад кунҷи кор накунед бачам. Ойликтона ки натиҳад ва завод слабе, даромадаш паст бошад, чӣ дар кор? Ҳамин киштие ки ғарқ шуда истодааст, аз даруни вай буромадан дар кор. Агар не ту ҳам мемурӣ мебурави ҳам киштақатӣ. Дидед ки ойликатон наметиҳад, пурсед расчёт кунед, буред аз он завод, бо ягон ҷои дигар рафта кор кунед. баъзеатон навистед ки устоз дар бораи управлени вақт дарс медодед. бале ман дарсҳои ондаба дар бораи вақт албатта гап мезанам. чунки вақта то управлета ёд нагиред, шумо зиндагитона сохта наметоед бачаҳо. управлени вақт яке дарси асосӣ ҳаст. яке аз дарсҳои беҳтарини дарси асосии управлени вақт аст. Ман дар дарсҳои оянда дар ин бора албатта гап мезанам.